Хат шудагӣ. Чӣ мегӯ? Мавҷ гум шуду, мавҷи интернет гӯем. Ама кор монд, барои хотирава аз баромадам. Инҷа хеле ҳаво, интернет баъзан мешавад, баъзан намешавад. Ҳамагонро Худованд нигаҳдор бошад. Салом дуруд ба кулли мухлисон. Бори дигар хуш омадед мегӯям, ако. Бахшиш, ки эфиро камтар шуд, қатъ шуд, дӯстон. Салому алейкум, ва алейкум салом ва раҳматуллоҳ. Аз шумо пурсем, дӯстон, шумо хуб ҳастед? Фармудам, саломатии шумо дар кор барои дӯстон. Хуш омадед, ҳазрат, барои ба эфир. Ростия, пеш аз ин эфир ду се эфир ҳозир ҳама просто аз бекорӣ, кадукорӣ, ҳамун баъзе функсияи нав пайдо шуд дар ҳамин эфир. Аввал гуфтам, бинам чӣ бошад, проба кардаму ҳардушам гуфтам, ки барои ман ҳаст. Барои хотири ки шумо як бор даромадед, дидед, ки дигар чӣ бо қатъ шуд эфир, аммо аз нав эфир кардам. Мо мегӯяд, ки даро буро кард гуфта. Хуш омадед, ҳазратҳо, ду нафара нури дида тоҷикан. Олдл О Ш П. Аҷаб номи зебо дошт. Метавонед дар омада шумо аз он настройка ютубто номаша тағйир диҳед. Русик Наимзоде, Наимзода. Ассалому алейкум, как у вас дела, брат? Спасибо, у нас все хорошо. Ожидаем твою очередь, чтобы заполнить вот эту машину клиентами и вести их в первый участок в Московском районе. Алҳамдулиллоҳ, Русик Наимзода. Дӯстон зиндаву саломат бошанд. Ҳар касе ки ранҷа мефармояд, қадам ранҷа мефармояд ба ҳамин эфири мо, дӯстҳо, мо онҳоро аз самими қалб хушомадед мегӯям, чунки қадрдонӣ карда ҳамин эфир ба медорам. Ҳозирам ҳар ки эфир ба хушаш нест, ба хушон. Погода у нас очень прекрасная, но, как говорится, абрнок. Везде тучи, черные тучи, дождь иногда. Хулосаам, хеле гап фурӯ гуфтем. Ҳар яктон ки медоем эфир ба пайваст мешавед, воқеан ман шуморо таҳсин мегӯям. Хел эфирҳои ман, чунки дар эфир ман ягон гапи маънидор надорам, ба ҳар ҳолам бошад, ки дӯсто Меҳмон мешаванд дар ҳамин эфирҳои мо. Хуш омадед мегӯям. Зинда ва саломат бошанд. Ҳамашон дар куҷое ки набошанд. Я люблю Таджикистан, родной Мастчоҳ. Ки дӯст намедорад? Кто не любит свой родной страну? Куҷое ки наравад одам, всё равно як гӯшае аз ҳамон қалбаш бо ба самти ватан мекашад. Он ба ҷаҳон як ҷо бошад, агар бо ватан як ҷо. Хайр, хуш омадед, касоне ки рафтед, нури дида буд қадамранҷӣ кардаи шумо. Касоне ки истода маро нигоҳ кардед, хуш омадед. Худо ҳаматонро нигаҳдор бошад. Брат, узнал меня? Нет. У вас картинки нет, чтобы я вас опознал. Вы можете вот на место этой буквы R поставить свою аватарку, чтобы все с этого аватарки узнали вас. Салом аку, ва алейкум салом, UFC. Абдуллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонатон бошад, ҳамеша дар хидмати халқ ҳастед. Шумо раҳмат, ки қадру қимат мекунед, дӯстон. Зиндаву саломат бошед. Як дирӯз якта навор кардагӣ будам. Як дӯсти азиз дар ҳамин минтақаи якум участка аз колхози Ҳоҷи Амиров як корхонаи хурде кушодан барои худашон, ҳамун сангҳои ороишӣ мебуд, декоративный камни мегӯ, бо ким чӣ мегуфта, 3D панелу бало ватан. Ин ҳамун чиза реклама кардем, ҳамун чиза дастгирӣ кунед. Агарчи чӣ кунем, гӯя ки ягон чизам нахаред, ақаллан зангшон занед ё ин ки ҳамун наворшонро поделиться кунед. Шахсиятое ки масалан дар ҳамин Мастчоҳ ҳастанд, ҳамин чиза дар кор дорон намеёбанд, як дастгирӣ шавад барои ҳамун дӯсти азиз, то ин ки ҳамун ҳазратам роҳи зиндагишон дар ҳамин ватани азиз ёбанд, дӯстам. Красный Некси, увы. А. Некси. Шашлик чанд? Наимзода шинохтам. Зинда ва саломат бошед. Метарсам ки ба пуррагӣ ҳамун тарзи сухан кардантонро фаромӯш накунед. Вақта як бор бутун русӣ шуда набаред, дӯстам. Зинда ва саломат бошед. Акотон, падаратон дар ҳамин ҷо буданд, чор тавоз як движение карда бурафтанд. Худо нигаҳшон дорад. Тинҷа назед, гуфтем, аку Муҳаммад UFC. Худоро шукр, бо дуоҳои шумо борд. Салом алейкум, ҳамасоя, тинҷет, хубе? Худоро шукр, дӯсти азизи мо, акои бор. Худо шукр гаштем. Чӣ ҳолу аҳвол доред, дӯстони азиз, ки айни замон аудитория ҳама дар кор аст, мардум дар Федератсияи Россия. Шинохтам ту, бачаи акои Муродбек, Некси Суф, Наимзода. Фамилитон маълум ку? Номтонам медонам, ки давно ки шуморо шинохтам. Ман дар ватан, дӯстам, мавсими боришот, ҳар рӯз бориш, ядам бориш, ядам бо офтоб. Ростига, деҳқоно каме мушкилот кашид доданд дар ин моват. Баъзе саросема мекорад, баъзе замина барана молӣ мекунад, ки борун меразад, сахт мешавад, бо нав расход. Ҳар хулоса, ҳар кас ба ҳар хел талотуфи зиндагӣ, яъне ки ароби худаш кашида гаштааст. Салому дуруд аз Сурбуд. Ва алайкум салом аз Мастчоҳи азиз ба мардуми муҳоҷири Сурбуд. Худо ҳамашонро нигаҳдор бошад. Салом гуфтиянд бобо биби. Зинда ва саломат бошед. Рости гап ҳамин бобо биби ду одамеро ман нигоҳ кардам, ба ҳамон бача каме шабеҳ будиянд, монанд будиянд. Мерам мегӯям ки ҳамон фалонӣ фалониае мегӯд, не мегӯд, ман дигар нафаҳмидам. Дохат фурсат фоида кард ки ҳамон одама дида барои шумо як трансляция созам, бо ҳам суҳбат кунем. Саид Айём Мухторзода, салом алейк ако, хубми? Масчо тинҷ? Худо бошад акои Айёмбек, масчои азиз, тинҷ ором, фазои тинҷу ором. Ҳаминтавр кӯҳу даман чунон сабз шудагӣ аст ки бояд гомда роҳат меравадам дар қайру гашт дар кӯҳсор. Хело як барои шахс як илҳоми тоза мебахшад чунин табиати зеборо дида дӯстон. Умуман дар роҳҳо дарахтҳоро мебинӣ сабз, яъне ки ранги сабз вақти одама ба гуфти узгай чоқ мекунад. Ҳатман якдиги лайк шавад дӯстон. Ако дар ҳамин ютуб пул кор кардан мешавад? Мешавад дӯстон, мешаваду роҳ дорад. Чандин намуд настройка дорад. Ин настройкаро кунад одам агар мешавад, чиба не? Ако Назир худо Фозил Фозил, салом алейкум аз шаҳри Сургут. Бачаи Сургут худо нигаҳдор бошад. Як соле манам онҷо Сургут рафтагӣ будам. Молбозори масчо устози азиз. Салом алейкум дӯстам, назми шумо саломатиён, назми ба шумо муваффақият хоҳонам. Раҳмат дӯстам, худо шуморо нигаҳдор бошад. Ҳамин сар дидам дар як караванҷӣ шиштед, нигоҳ накардед ба самти мо. Гуфтам саҳмии ҳоҷӣ онҷо таъҷилам. Гуфтам аз сафаратон худованд бехатар гардонда бошад. Абдуқаюм Боқиев, килен не муре шине, зинда бошед. Боқиев Абдуқаюм, ҳамин гапҳои нолозим чӣ лозим? Мегӯд ки соҳиби сухан сухан дониста гӯ то дӯстро душман нагардонад. Зи ҳарфи бетааммул ошино бегона мегардад. Баракаи овед ако, ҳаракат нед калимаҳоеро истифода баред ки ба он шахсияте ки ё ки бинанда ё ин ки махсус ман умуман сахт нарасад. Дӯстам бобои Абдуқаюм, ако хонаи ҳамон бачаро медонед? Медонам, чӣ ба не? Медонам. Ой Абдуқаюм, муаллим бардоштам. Муаллим одамаи зафири Рексонро бардоштам. Мо мурда мешинем ака. Бор рости гап фақат наворҳои шуморо тамошо карда аз навигариҳои диёр бохабар мешавем. Худованд дар кору боратон баракат ато фармояд. Раҳмат дӯсти азизи мо барои чунин таманниёти хуби шумо. Албатта моро ҳам ҳаракат мекунем хеле наворҳои ҷолиб барои шумо пешниҳод кунем то ин ки шумо низ ҳамин наворҳои моро тамошо кунед. Албатта ин наворҳо ҳамаш барои шумо аст. Акои Муродбек, акои Муродбек, Рустик, Рустик бинед, Наимзода, аллоҳ давом удачи. Ой тоқат кунед, Наимзода, падаратон, ҳамин падари бузургвортонро мебинед, ҳамин падари мо. Баъри дӯсто, падари яке аз ҳамин бинандаҳои канали мо айни замон ки моро нигоҳ карданд, агар ҳозирам истодагӣ бошад, Рустик Наимзода, ҳатман нигоҳ кунед. Риши падар сафед шуда. Коре кунед ки падар азоб натед. Зинда ва саломат бошед. Келин, келин. Чи башина сиям савда? Инҷа ҳам ҳаст, ба чишмо гардем. Ҳа, Рустик, ҳа? О, поли русиё. Баба. О, чиба? Молбозори Масҷо ман нашинохтам. Таҷаи. Лайк аз даҳаи Пакшиф. Мардуми шер, марди Пакшифи Худованд нигаҳдор бошад. Салом, дар ман Дарвеш гуфтам. Салом, шумо дигар кор надорем. Кор дорем, гуфтам. Мошин ваъда бурорам. Мабодо шуморо инқадр халал расонда бошам, агар ҳатман метавонед ос як Ман ман интернет сариама девол кунам ба буро. Саломат бошед, акои ба Худо. Ман Дарвеш. Кор дорем мо. Кор интизор ҳастем. Ҳамин клиент коитоем, навбат мукай шавад агар. Девол нест, ба Худо девол шавад. Ҳатман мо аз пи кор додо хеле нағзед дӯстодиям. Ҳа, додо хеле нағз, нағз. Ҷавда саданя. Ҳар чи мегӯяд эфир баштун ҷанг накунед. Не, не, шош кор аст. Ана дуоро гирифте, Рустик. Ин дуоҳо бевай нестанд. Худо хоҳар кас мед соҳиби дуоро тарс мед, тарса доре? Тарсунанд. Паштоб яраш на дар Рамазон паштоб. Чӣ буд ҳозири ако мана чизе гуфтанд. Ман Дарвеш гуфтам. Рост дигар агар шумо маъқул донда бошад, ҳар кас як комментаре нависед ки шояд он комментаре он кас фоида барад. Он ба агар мабодо аз шумо халал расонда бошам, бахшиш мепурсам. Фозил, Фозил лайк аз даҳ деҳаи Пакшиф гуфтаанд. Ай молбозори Масҷо моро нашинохта буданд, аз ин раҳмат гуфтам. Молбозори Масҷо Ислом Раҳимов Алишера гӯед 10,000 ҳам чи аст. Ох, бача. Алишера гӯед 10,000 ма чи аст? Ки ва Алишер? Алишерҷон ҳазор бошад. Пулшон чи? Чё ту ман дар ҳолати ногувор нагузорад дӯсти аҷаб Исмоил Раҳимов. Зиндагим не, ахайҷон. Чӣ кораи худат? Ман рост гап таксӣ мезанам. Такси нелегал. Минтақаи якум Часка ва Бӯстон. Салому алайкум. Бобо би ако фақат шавад фаромада дар хонаш навор карда баъд дар Одноклассник ай кунед. Додо чӣ хеле назир хад додотон бурафтанд саросима. Автовокзало чӣ гап? Тинҷӣ. Боз дигар ҳама каса касе ки мошин дорад қариб ки таксӣ шудаги ҳастай ҳама тараф. Падарҷон чӣ хеле назир. Ҷӯрабек Ҳомидов салом. Муродбек шумо наз рафтанд Муродбек. Рӯси омин. Ҷаҳонгир Тиллобоев салом ако лайка бигир сар балет сарбаланд бошед раҳмат. Ладно, вам удачи, брат. И вам также удачи в хорошем смысле. Ҳоҷи Ҷӯрабек тинҷи хубе шумо? Саломатон хуб аст? Я дидам дар кадом расматон пештон пули сумка гуфтам ин кас куҷо ки тахмин ватанумтон бошед. Гуфтам бо ҳеҷ некарате. Значит шумо аз ҷое ба ҷое. Баъд дӯсто, ба фикрам, ин вақти вай нест, вақти эфир нест, чунки обычно мардум бегоҳӣ медорад, мухлисои анами канал ашадиё шуде. Амма ба фикрам, худоҳофизӣ мекунам бо шумо, дӯсто. Ако, кори мара ҳал кунед, илтимос. Гам нест, дӯста, ман худо хоҳад аз ин пайи кори шумо дар бораи корхонаи нав каме маълумот медодед, хеле хуб мешуд. Ин корхонаи хурд, калони корхона Бахтовар буданд. Ба фикрам, Авезов бошиде. Хулоса, ин ҷавон аз Россия қолибам хеле овардагӣ ҳастад барои ҳамун гулу гулкорӣ кардан дар хонаҳо. Бо гипс ҳамин қолаб месохтад, квадраташ 40 сомонӣ, беранг аст. Агар шумо чӣ хел ранге ки хоҳед, ҳамун сангҳоро ва ҳамун гипсҳоро бо ранг метиҳам. Чӣ хел ранге ки шумо дар худ дошта бошед, чиза ранг мекунад, метиҳад. Агар шумо нафаҳмед, ки ави чӣ хел дар деволотон пайваст мекунед, бо одам метавонад омада дар деволотон, албатта, ҳаққи хизматшо мегираду ҳамин чиз дар деволаи шумо пайваст мекунад. Дар деволото ҳамин чиза пайваст мекунад. Хулоса, ҳам ҳамун маҳсулотро мебараду, ҳам гирифта дар деволотон мезанад. Ва 3D панел буда, чӣ буда, ҳамонаест, ки квадратҳои калон калон ҳастанд. Ва нархаш ҳозир қадар маълум набуд барои ҳавай, чунки нархша аз шаҳриё то ҳол фаҳмидагӣ не. Фаҳмад, агар чанд сумӣ аст, баъд маълум мекунад. Ҳамон рақами телефон аст, ҳамонҷо метавонед шумо занг занед. Ин кас Бахтовар гӯем, дар ҳамин минтақаи якум участка, дар ҳамон хонашон барои худшон хеле ҷои корӣ ташкил кардагӣ ҳастанд. Ин кас нав корро сар кардагӣ. Омада метавонед бо маълумотҳои пуррара дар ҳамин рақамҳое ки гузоштем, рақаме ки Тисел аст ва рақами гӯши дастӣ аст ва рақаме ки бо рақами российский ва Ватсап пайдо мешавад, метавонед бо Ватсап гапзанон кунед, ки бо маълумоти пурра дар ҳамин мегиред. Дӯстон, ако, погода чӣ хел? Погода на гаҳе борон мешавад, гаҳе офтоб, гаҳе абрнок. Ҳамин шабу рӯз ҳамин хел. Кӯҳҳоро сабз кард аз борон, заминҳоро сабз кард аз борон. Хулоса, ҳавои хуб аст. Шоди Муҳаммад Зардин аст. Ассалому алайкум. Спонсори канали мо ҳамин ҳазрат ҳастанд, бисёр дастгирӣ менамояд канал. Худо давлатшон зиёда кунад. Шоди Муҳаммад Заҳрдинов, салому алайкум, Муҳаммадҷон, саломатиятон хуб? Саволтон метиҳам, агар донед, гӯед: дар Чорух хонаи фурӯшӣ ҳай заминакӣ? Ин чиза акнун гап пурсидан дар кор, ман хел маълумот надорам. Агар мабодо ягон хел маълумотҳо шавад, агар ҳатман барои шумо, ки шумо доим моро дастгирӣ медиҳед, барои шумо шояд ҳамин чиза дар назар гирам, пурсон шавам. Мардуме ки аз Чорух мегӯянд, ман ҳатман аз онҳо мепурсам, иншоаллоҳ. Як наворча карда дар Одноклассник ба ма ба ҳамон ҳабдуди ман оид кунед, илтимос. Чун ҳамун кас худшон ҳамаи кор, иншоалло, мебинаму бобо биби гӯем, яъне ҳамун ма қувваят охир связь надорад, шумо напрямую ҳамун одам каси гӯем. Ма доим саҳар ҳамин кор мебинам, бо шаб мерам хона. Хай, дар роҳ рӯ мебинам, бинам агар, ҳатман вай мекунам. Хуб, саломат бошед, гуфтан Шоди Муҳаммад. Иншоалло, ман кори шуморо, агар мардуми аз ҳамун Чорух гуфтеда, иншоалло, як мебинам заминноки, худо хоҳад. حتما من سیاز برای شما پیدا میکنم که شما با ما حضرت ملاقات کنید. Неважно, кто я. Салом алейкум, ҳама шумо да ва алейкум салом. Аз номи имене барои шумо. Неважно, кто я. Главное, что быть хорошим человеком. Иншаллоҳ кори шуморо Худо ҳал мекунад. Ҳамун дӯстат кӣ буд? Абдукарим. Ҳамаи иншаллоҳ барои шумо пайдо карда коре мекунам ки бо шумо сурат шумо ҳамон ватсапи ман нависед 92 31 91 82. Ҳамин 92 31 91 82 дар ҳамун ҷиҳат ҳамон хел информатсия гузоред ки ман ба воситаи ҳамун информатсия шуморо ёбам. دوستو همتون خدا سلامت دارد. در پناه الله باشید. البته حاضر وقتی افیر نیست، من به خاطر چی در آمدم افیر یک دو سه فونکت نه پیدا شدگی بود در همین پرامای افیر، گفتم بینم چی هست. من اما پیوست شدن افیر با نگاه کنم مردم در آمد. همه خاطر گفتم یک درآمده کمی هم بوده بود نمیدونم که درآمده برآمده این سری همه گران کرده بیسته اما درآمده باید کرد. شد دیدم. سلام خوب اصلا ویژه مسچا زیاد کنن بهتر میشه. خدا خواهد شما خودتون افجا میشه. شادی محمد زهدین به شما برای کار خداوند پیشرفت کار کنه شد گردان. نشید فهمیدم از شما. من در مسچا منطقه باید جای رام که منطقه شما باشد همون نوار من به دل شما سهم دارم. همون میبینی میبینی در بوده چه دلورزی دلورزی برای کگریزا گنده میگوید. دلورزی هیچ ما چی بوده این دلورزی هست؟ خیلی شد نرفتیم خونه. بیایید آخی اینجا خانه شما را انتظار میشم. اون وقت نیست حاضر اکو در شما رسول میشم همه مسافرت برفته شده همه در مسافرت من وزینه برای هر یک خانواده فرزنده فرزند نیستم. خداوند شما رو نگهدار میشه. در پناه الله باشه دوستا. خدا فرماد حرکت میدم که به دل هر یکی شما رو نوار خوب آماده کنم واسه سربرم خانواده.